Боз масъала масъалаи фикрай. Ман умедворам, ки ҳамаи шумо бо диққат гӯш мекунед. Одам ба фикр аз ҳайвон фарқ мекунад. Ба ғайр аз ин, фикр тухми ҳаёти мо шумост. Он чи ки мо фикр мекунем, бисёртар фикраш мекунем, ӯ зиндагии мо шуморо месозад. Ҳар фикр дар сари мо мехоҳад, ки амалӣ шавад, материализатсия шавад. Ҳамин хонае, ки мо бо шумо ҳозир, масалан, машқи равонӣ мегузаронем, тавонбахшӣ мекунем, ҳамин дар фикри касе буд. Оҳиста оҳиста он фикра амалӣ кардан гирифт ва имрӯз ҳамин хонаро сохт. Ҳар чизе ки дар атрофи шумо аст, чӣ телефон аст, масалан, чӣ хона аст, чӣ мошин аст, дар фикри касе буд ва онро чӣ кор кард? Амалӣ кард. Ва шумо ҳам метавонед чӣ кор кунед? Фикрҳое ки шумо дӯст медоред, амалишон кунед. Ай фикрҳое ки шуморо касалӣ мекунанд, нест мекунанд, даст кашед имрӯз. Фикр накунед, ки зиндагиам хеле оддиай, ман имрӯз чӣ хеле хоҳам зиндагиш мекунам, хай, мурдум, ҷоном халос. Не, ки мурди, нав проблемот сар мешавад, чунки унҷа дигар касе ба ту ёрдам намекунад. Инҷа бинед, дастгирӣ ҳаст, унҷа нест дастгирӣ, ҳеҷ кас дар атрофат нест. Барои ҳамин имрӯз ин мавзӯе ки мо гап мезанем, бисёр диққат бутед. Надонам, ҳар сухани хуби Расули Акрам гуфтааст, ки шуниде, аз ман аст. Шояд ин суханам аз Расули Акрам бошад, аз бузургои мо бошад, лекин мегӯянд, ки ин зарбулмасали лотиния, лотини гӯё гуфтааст, ки фикр хоҳиша тавлид мекунад. Шумо як фикра мекунед, бисёрша харидорӣ намекунед. Ҳаст ку, ҳазор фикр мебиёяд дар сар, харидорӣ, як фикра шумо харидорӣ мекунед. Хоҳиш ки пайдо шуд, фикр шуморо ба, хоҳиш шуморо ба амал водор месозад. Вақте ки шумо амал кардед, як чиза бисёр кардед, шумо до одат мешавад. Одат характери одам, феъли одамро муайян мекунад. Феъли одам муайянкунандаи тақдири ӯст. Шумо як фикри оддӣ кардед, имрӯз тақдиртона муайян кардааст. Шумо бояд даводав кардед, шумо бояд пурсидед, шумо амалиш кардед, шумо одатиш кардед. Ҳамин фикри беморӣ ҳам ҳамин хел аст. То инсон нахоҳад, бемор намешавад. Лекин хоҳиш ду намуд аст: хоҳиши шуурона ва хоҳиши бешуурона. Бисёр одамо монда мешаванд, мехоҳанд, ки камтар дам гиранд, ва дамгириро дар чӣ мебинанд? Дар бемор шудан. Баъзе одаморо чӣ намерасад? Меҳр намерасад, диққат намерасад. Одамо чӣ кор мекунанд? Одамо чӣ кор мекунанд? Ба ҳамин воситаи беморӣ мехоҳанд, ки диққата ба худ чӣ кор кунанд? Ҷалб кунанд. Чаро мо чунин ақида, чунин суханҳоро мегӯем? Чунки он чизе ки дар иҷтимоиёти инсон аст, аз фикрҳои ӯст. Агар шумо соҳиби фикри худ набошед, шумо фикрҳои дигарҳоро амалӣ мекунед. Шумо фаҳмидед? Шумо орзуҳои дигарҳоро амалӣ мекунед, шумо дигарҳоро ба мақсад мерасонед. Баъзеш дуруст аст, падару модар баъзе чизҳоро ба даст даровардан тонистанд, натонистанд, тамоми ҷонканиҳошон ба он мешавад, ки фарзандошон ба мақсад бирасанд. Халас, барои ҳамин падару модар маҷбур: ин кора кун, фалон кун. Баъд ҷавоно ба падару модар гапҳошон мегурезанд, мегӯянд, чаро хел мекунад, фалон. Вай ҳама да ҳама ҷонканиш барои он аст, ки он чизе ки худаш амалӣ кардан натавонист, фарзандаш амалӣ кунад. Ва калон шудан, соҳиби фарзанд шудан ва падару модари худшон мефаҳманд, ки барои чи ин қадар гирди вай даводав мекарданд. Мехостанд, ки ба орзуҳое ки падару модар доштанд, амалӣ шавад. Вале агар фарзанд орзуҳои дигар дошта бошад, чӣ? Дигар кас ӯро орзу дар сараш партофта бошад, албатта чӣ? Албатта, байни падару модар ва кӯдакҳо чӣ мешавад? Нофаҳмӣ мешавад. Фарзандошон қадри нофаҳмӣ мешавад. Лекин ягон падару модар ба фарзандо бадӣ намехоҳад. Барои бидонед, ки баъзе ҳолат сахтгирӣ кардан падару модар ин мехоҳанд, ки шумо ба мақсадҳое бирасед, ки онҳо медонанд. Ҷавон то 22-25 солагӣ ояндаша намебинад. Агар соҳиби илм бошад, мебинад. Ҷавоне ки беилм аст, нисбатан донишаш камтар аст, ояндаша намебинад. Вай ҳиссиёти чӣ дорад? Доимӣ ҷавон будан, доимӣ қувват доштан, доимӣ ёш будан. Ҳамина фикр мекунад, ки иваз намешавад. Вақте ки 30 сола мешавад, хонавода дар кор. Албатта, 40 сола ки шуд, обрӯ дар кор аст. Дар 40 солагӣ молу чиз надошта бошӣ, касе дари хоната тақ-тақ намезанад. Ба ту хештабор шуда намехоҳад. Барои чӣ? Барои ту зиндагиро чӣ кор кардӣ? Ба назар нагирифтӣ. Ту зиндагиро ки ба назар гирифтӣ, дар ҳамин синни сол омадӣ, ки бо соҳиби зиндагӣ ҳастӣ, туро эҳтиром мекунад. Духтарата ҳам тезтар хостгор пайдо мешавад, писарата ҳам равӣ, ҳеҷ кас туя чӣ не намек. Барои мегӯяд, ин инсон чӣ кор кард? Зиндагиро қапид ва имрӯз ба як зинае расидааст, ки мо ина маҷбурем чӣ кор кунем? Ассалому алайкум гӯем. Яъне зиндагиша тавонист сохтан. Оё ба касалӣ зиндагиро сохтан мешавад? Оё мо метавонем, ки аз як кас тамаъ кунем, аз як кас, бигузор он падару модар бошад, бигузор фарзанд бошад, бигузор давлат бошад, бигузор ягон раис бошад, бигузор ки тамаъ кунем, ки чаро ин корро намекунад? Мо иваз намешавем, зиндагимон дигар намешавад, то худамон чӣ? Худамона иваз накунем. Ва ивазшавии одам аз чӣ сар мезанад? Аз фикр. Осон будааст, на? О, ҳаст ку ояти Худованд ҳам ҳаст, ки мегӯяд, ки то қавме худаша иваз накунад, Худованд мегӯяд, ман ивазаш намекунам. Ҳадиси Расули Акрам аст, ки мегӯяд, ки ман аз ниятҳоятон метиҳам. Худованд мегӯяд ҳадиси қудсии Расули Акрам, аз ниятҳоятон метиҳам. Пас аз ин бармебиёяд, ки шумо нигоҳ кунед, оё нияти сиҳат шудан, нияти зиндагии хуб сохтана доред имрӯз? Пас ки доред имрӯз, дар фикртон иваз шавед. Ақли инсон олоти кориш фикр аст. Офарин. Хеле тасаввур кунед, фикри бад монанди бӯи бад аст. Ба бӯи бад пашшаҳо мебиҳанд. Фикри нек, фикри хуб созанда монанди бӯи хуш аст. Ба ӯ занбурҳои асал мебиҳанд, асал метиҳанд. Яъне ки шумо бидонед, ки фикре шумо мекунед, дар атрофи шумо он фикри шумо мавҷ мезанад. Барои ҳамин баъзе фаросатдоно, экстрасенсо ҳис мекунанд, ту ки дар кадом ҳолат қарор дорӣ, кадом фикрҳоро карда истодаӣ. Боз инсон ақлаш ғизо мехӯрад, ки фикраш ба қувват шавад. Ғизои ақл донишай. Кай шумо сиҳат мешавед? Вақте дар бораи касали худтон бидонед, ки чӣ гапай, касали ман чӣ ном дорад, касали ман чӣ хел ҳаст, дар куҷо табобат шудааст ё не, олимо чӣ гуфтанд, тибби имрӯза чӣ кор кардан метавонад дар бораи беморӣ ман. Имрӯз ба шумо хушхабарай, аксари бемориҳое ки имрӯз маълуманд дар дунё, дар тиб маълуманд. Фақат ин аз духтур, саводи духтуру сатҳи донишаш вобаста аст, ки ҳамин ҳама бемориҳоро медонад, номҳошона. Хеле зиёда аз 30,000 аст. Ана нав ҳамин вирус баромадааст. Ҳамин вируси имрӯзара мо мегӯем, хай бемории навай. Бинед, фақат агар мо шартан тақсим кунем, 10,000 ана ҳамин бемориҳо аз духтурай. Ту ягон кор накунӣ, духтур туя табобат мекунад. Масалан, ягон бемории инфексионӣ шавӣ, духтур дору метиҳад, табобат мешавӣ, меравӣ. Яки 10,000 дигаш вобаста аст аз он, ки ҳамин одам кӯшиш мекунад, ки сиҳат шавад ё не. Масалан, фишорбаландӣ. Фишорбаландӣ агар инсон эҳсосаша ба даст нагирад, оромӣ дар худаш на, вай постоянно доимӣ баланд шудан мегирад. Чунки як асабош вайрон мешавад, фишораш чӣ мешавад? Фишораш баланд мешавад. Як мушкилӣ мешавад, фишораш баланд мешавад. Барои ки стресса устойчивый, яъне нисбати стрессҳо истодагарӣ битонад. Стресс гози омад, ки бад Тавонист, офаринаш ки тавонист ҳамон стресс аст. Шумо ба қувват ки шудед, шуморо оянда дар фишор баланд намешавад, қандатон баланд намешавад, нафасатон намегирад, бемориҳотон хуруҷ намекунанд, иншои Худо. Чаро? Барои шумо мустаҳкам карде, дар даруни шумо доруҳои лозимӣ ҳосил шудан мегиранд. Тасаввур кунед, барое ки шумо сиҳат шавед, якум қадам дар бораи бемории худтон бояд бидонед, ки илми ҳозира чӣ мегӯяд. Ин илме ки мо шумо дорем, ин давоми ана ҳамон илмҳои пайғамбаросту давоми ӯ илмҳои гузаштагои мо. Фақат мо дар як зина бимондем, а олимои дигар чӣ кор карданд? Инкишоф доданд илма. Имрӯз хушхабар аст ба шумо, ки аксари бемориҳо табобатшавандаанд, иншои Худо. Имрӯз хушхабар аст бош, ки ин қадар дору бисёр аст, ин қадар мутахассис бисёр аст. Пеш як парацетамол набуд, таспа задан намешуд. Барои бедард кардан, оператсия кардан, Абуали ибни Сино ҷарроҳӣ кардан, чӣ қадар доруҳои мадҳушкунанда, маводҳои мадҳушкунанда медод, ки вай беҳуш шавад ва ҷарроҳӣ кунад, ҳис накунад. Меқапиданд, бе дору мегирифтанд, ҷарроҳиш мекарданд. Набуд охир, набуд. Дандонкании пешинаро ёд доред, чӣ хел меканданд? Амбур қатӣ меканданд, бе ягон чи. Тасаввур кунед, ин қадар дандон. Баъзе ҳолат челюсти ҳама ҷоғи поёнча канда мепартофтанд. Намефаҳмам, чунки бузбала буданд. Имрӯз Худоро шукр, 10 000 дигаш вобаста аз он аст, ки инсон ба тақдираш чӣ хел муносибат мекунад. Агар шумо касала қабул кунед, проблемае дар зиндагӣ доред, қабулаш кунед, аз пайи ҳал кардани он шавед, бо мутахассисон рафтуомад кунед, риоя кунед тавсияҳои онҳоро, аз Худо доим пурсед, тарзи ҳаёти солима баред, иншои Худо инаш ҳам чи сиҳат мешавад. Фақат 1% муайян бемориҳо сиҳат намешаванд, агар ки инсон хоҳиши сиҳат шудан надошта бошад, агар инсон амал накунад, кӯшиш накунад, агар инсон вақташ буд шуда бошад, агар инсон бисёр ба Худованд чап шуда бошад. Ин инсонҳоро табобат кардан чи аст? Хело мушкил аст. Барои ҳамин табобати аввал аз фикр сар мезанад. Имрӯз фикркуниро ёд гиред. Бе фикри бадам намешавад. Фикри бад монанди ахлот аст. Яъне ки инсон ғизои беҳтарина истеъмол мекунад, лекин як миқдори ғизоҳоро чун ахлот берун мекунад. Чаро? Чаро ки онҳо лозим нестанд барои бадан. Бадан чизи лозимиша гирифт. Ҳамин мо фикрҳои хуб бисёр мекунем, вале фикрҳои бад бояд берун бароянд як вақти муайян, ки вайҳо бе ин ҳам намешавад. Чунки зиндагии мо чӣ? Зиндагии мо дутараф аст, некию бадӣ ҳаст. Некиро бисёртар кунед. Масъалаи дигар он аст, ки дар ёд бигиред, мехоҳед ки фикри шумо ғанӣ шавад дар як самт. Масалан, шумо мехоҳед ки шифо ёбед. Барои шумо шифо ёбед, кира гӯш мекунед? Духтура гӯш мекунед. Бо нигоҳ кунед, духтуро бисёр ҳастанд. Бо кадом духтура гӯш мекунед? Мувофиқи талаботи масалан бемории шумо бошад. Ана акнун тасаввур кунед, одамо мегӯянд мо рафтем Қараболо, духтуро моро дидан, навишта мо сиҳат нашудем. Шояд ӯ мутахассис набуд. Ҳама духтур ёрдами аввали духтуриро мекунад. Ёрдами квалификатсияи баланда фақат мутахассиси ҳамон соҳа мекунад. Шумо мехоҳед ки тоҷир шавед, шумо бояд қати маъруф ҷура шавед. Пурсед чанд, чӣ хел мекунед, чӣ кор мекунед? Шумо мехоҳед футболист шавед, шумо бояд як устоди футболи масалан ки ҳамун сатҳи дуруст медонистагӣ равед. Шумо мехоҳед дузанда шавед, шумо бояд чӣ кор кунед? Бояд мувофиқи худ ҳамун мутахассиса ёбед. Аз ҳамин лиҳоз бидонед, шумо метавонед фикри худро иваз кунед вақте ки шумо онро ғанӣ кунед. Масалан, як одам бисёр хуб аз Ҳофизу аз Саъдию аз дигар гӯем ки Рӯшанфикрҳои гузаштаву ниёгони мо бисёр шеърҳои хуб медонанд, вале зиндагиш хуб нест. Чаро? Зиндагиро пеш бурда наметавонад. Олим аст набошад, тариха хуб медонад, адабиёта нағз медонад, чиро намедонад? Нигоҳ кунед, дониша боз шумо битонед, ки ҳамин хеле пешниҳод кунед, ки мардум вая истифода баранд. Агар ту муаллими забон, муаллимаи забони англисӣ инҷа ҳаст, муаллимаи забони англисӣ зиндагиша он вақт метавонад, ки агар ҳамин дониши худаша ба мардум пешкаш кунад, дуруст пешкаш кунад. Ина мегӯянд новаторство. Боз битонед илмтона, доништона, он чизҳои шумо доред пешкаш кунед, ки мардум бигиранд. Яъне ки пеш ҳукумати советӣ ҳама кора ҳозири хел нест. Ту бояд чӣ кор кунӣ? Он чизе ки ту медонӣ, ту бояд ба бозор пешниҳод кунӣ, ки дар бозори тиб ҳаст, дар бозори масалан гӯем ки педагогӣ ҳаст, дарс ҳаст, мактаб ҳаст, тиҷорат ҳаст, омӯзиш дигар самтҳои зиндагӣ аст, бояд мардум харидорӣ кунанд. Барои ҳамин донишат, саводат бисёр чӣ бошад? Бисёр хуб бошад. Анаку мебинем чанд намуди фикрҳо ҳастанд. Ин фикрҳоро шумо имрӯз дар ёдатон бигиред. Фикрҳое ҳастанд, ки оиди нафси инсон мешаванд. Талабот. Имрӯз мебарояд, ки ман чӣ кор кунам? Ягон ғизо ёбам, зиндагима барам. Масалан, маблағҳои лозимӣ барои коммунални хизмати коммуналии хонавода таъмин кунам. Ин инсон дар бораи фикрҳои нафс, талаботҳои нафси худаш аст. Бисёр вақт студентҳо ҳамин хел ҳастанд, на? Донишҷӯ ҳамин хел ҳастанд. Касоне ки бекор ҳастанд ҳамин хел ҳастанд. Бовар кунед, баъзе ҳолат ҳаст, ки бисёр қин мешавад одама, як нонаша ёфтан қин мешавад. Ҳаст хел одамое, ки рӯзи дароз кор мекунанд барои нонаша. Лекин агар оҳиста оҳиста ино фикрашонро бақувват кунанд, вақте ки нафс розӣ шуд, қонеъ шуд, шикам сер шуд, инсона хоҳиши фароғат пайдо мешавад. Роҳат, истироҳат. Фикрҳои чӣ пайдо мешавад? Эҳсосӣ. Одам агар гурусна бошад, ҳеҷ вақт бо ягон кас ҷанг намекунад, аз пайи нони худаш аст. Вале вақте шикамаш сер шуд, ҷанг мекунад. Хел аст? Ё ки аз пайи фароғату роҳат фикр мекунад, ки чӣ хел роҳат кунад. Фикрҳои эҳсосӣ пайдо мешавад. Эҳсос, дӯст доштан, бад дидан, масалан санъата гӯш кардан, суруду бисёр тамошо кардан, хеле бигзор суҳбатҳои масалан дӯстона кардан, даъват кардани мардум, маъракаҳо рафтан. Ино чӣ ҳастанд? Фикрҳои эҳсосӣ ҳастанд, ки вақти одама чӣ кор мекунанд? Хуш мекунанд. Ё ки вақти одама чӣ кор мекунанд? Бад мекунанд. Масалан, фикрҳои эҳсосии тарс, фикрҳои эҳсосии ғам, фикрҳои эҳсосии ки хафа будан, аз як кас ранҷиш, фикрҳои эҳсосии кина доштан, як каса зарар расон, фикрҳои эҳсосӣ ки ман чӣ кунам, як каса таъсир расонам, гандаш короша вайрон кунам. Мебинед, хеле ҳаст? Ҳаст. Барои чӣ? Барои ки беин намешавад. Фикрҳои эҳсосии касалмандӣ туро фақат дар ҳолати тарсу ҳарос гирифторат мекунад. Фикра бас кун, он ҳолат гум мешавад. Сеюм масъала ин фикрҳои илмӣ ҳастанд. Илм. Мо фикр мекунем, ки шароитмона, зиндагимона чӣ хел беҳтар кунем. Имрӯз мошине дорӣ, ки дар масалан мусофиркашӣ аст, спринтер аст. Пага фикр мекунӣ, ки ман чӣ хел таксӣ гирам. Илм хати, дониш хати, фаҳмиш хати сатҳата чӣ кор мекунӣ? Сатҳи зиндагита баланд мекунӣ. Масалан, мебахшед, пеш қум мегирифтанд, якта сеткаи симӣ доштанд занҳо ва шона ба ҳамон қуму ва асбобҳои рӯзгоршона мешуштанд. Ҳам хел буд? Ки ёд дорад? А ҳозир чӣ доред? Рази услов. Пеш либосшӯиро дасти занҳо пӯсташон меканд, бусуғонакҳошон мебаромад аз тоб додани. Ҳозир чӣ мемонад? Ки мошинаи либосшӯӣ кор мекунад. Ина кӣ кард? Бо чӣ? Фикрҳои илмӣ. Ҳеҷ вақт Ҳамун сатҳе ки шуморо қонеъ мекунад ку ҳозир данный момент ки шуморо розӣ аст ки ана зиндагӣ ман мешавад, корам дуруст аст. Наистед, доим обновление, аз нав кунед ҳолати коритона, зиндагитона доим. Ҳамин телефонро дидед, ҳар замон чӣ мегӯяд? Обновление мебиёяд, аз нав доим зиндагитона аз зиндагӣ ба чӣ мешавад? Ба илм. Барои ҳамин одамои илмдор дар назди Худованд бисёр қадр доранд. Хоби олиму намози омӣ мегӯяд. Мегӯяд ки олим ранги Расули Акрам мегӯяд, ранги хати ҳамун қалами олим аз хуни шаҳид болотар аст. Як масъаларо ҳал кардан нисбати мардум, як масъалара болотар аст аз зикри шабонарӯзии шайх. Тасаввур кунед, ин қадар дӯст медоранд. Яъне ки илм бисёр, одами илмдор қадрнок. Кадом халқ пеш меравад, гар сафи босаводо чӣ шавад? Зиёд шавад. Аку фаҳмидед, барои Тоҷикистони мо кӯшиш мекунад, ки мактабҳо чӣ шавад? Зиёдтар шаванд, омӯзиш зиёдтар шавад, квота мекунанд, ким чӣ коро мекунанд, ки саводнокӣ чӣ шавад? Беҳтар шавад. Фикрҳои фарҳангӣ. Рӯзи дароз мо фикр мекунем, ки ин корро кунем, мардум чӣ мегӯянд, о корро кунем, мардум чӣ мегӯянд, хешо чӣ мегӯянд, чӣ кор кунем, ки динмона риоя кунем, чӣ кор кунем, ки масалан фарҳанги тоҷикимона риоя кунем. Ҳар рӯз ҳамин дар сари мо ҳаст. Баъзе одамо фикр мекунанд ин масъала. Хай, тасаввур кунед, шумо духтаро як куртадӯзитон чӣ қадар фикр мекунед, инҷа чӣ хел бошад, уҷа чӣ хел бошад, фалон чӣ бошад, ки ин хел бошад, ду хел бошад, ё ки писаро масалан шакл берун баромадан ҳам хел аст. Ба ҳамон фарҳанги талаботи чӣ мо фикр мекунем? Мо фикр мекунем, ки мардум моро эҳтиром кунанд. Яъне ки як фикрҳои доим фарҳангӣ дар сари мо аст. Дин ҳам фикри фарҳангие, тарзи ҳаёти инсон аст. Боз мо дорем фикрҳои иҷтимоӣ. Фикрҳои иҷтимоӣ, тафаккури ки ҷамъияти иҷтимоӣ. Мо аз хурдӣ фикр мекунем, ки дар куҷо кор кунем, кӣ бишавем, кӣ мешавед, калон шавед. Гап зан. Табиб мешавад. Бо кӣ мехоҳад? Он касе ҳаст, ки орзуш бошад, масалан экономист, масалан иқтисодчӣ бояд бидонад. Нигоҳ кунед, ин фикри он ки мо дар ҷамъият ҷомона биёбем. Фикри хонаро мекунем, фикри мошина мекунем, фикри чизу ҷоратонро мекунем, фикри муносибатсозӣ, хештаборӣ, ҳамсоягиро мекунем. Ҳама ин фикрҳои иҷтимоиянд. Фикри давлаттона мекунем, фикри ватантона мекунем. Инҳо фикрҳое ҳастанд, ки дар сари инсон доим мебиёянд. Касоне ҳастанд, ки пурра дар иҷтимоиёт дода шуданд. Ҳамин рӯз дароз мерад, дар хизмати мардум аст. Хушо бар ҳолашон, чунки Худованд кори онҳоро буд мекунад. Касе кори бандаҳоро буд мекунад, Худованд кори онҳоро буд мекунад. Мо боз дорем фикрҳои табиӣ. Доим кӯшиш мекунем, ки худамона тарбия кунем. Мо дар бораи кайҳон фикр мекунем, дар бораи афтоб, маҳтоб фикр мекунем. Ина мо парвона дорем, ҳар рӯз афтоб медорад, раҳматам намедиҳем, миннатдор нестем. Хай, мегӯем, ҳар рӯз як чизи муқаррар, як рӯз набирояд, чӣ? Як рӯз рӯшан нашавад, дунё чӣ хеле? Як рӯз бирояд, ҳамин 2 рӯз, 3 рӯз, ҳамин динозаврҳое чӣ мурданд, ҳамин торик шуд дунё 2 сол, афтоба намедиҳад, алаф набаромад, мурдам, рафтам. Тасаввур кунед, як рӯз нагимонд. Хай, назарияҳо гуногунанд, ки чӣ хел девҳо, ҳамон девҳое ки пеш афсонаҳои мо буданд ку, ҳамон девҳоро дар илм чӣ мегӯянд? Динозавр. Фаҳмидед? Ҳамон девҳо пешина дар рӯи замин то одам омадан девҳо зиндагӣ мекарданд, динозаврҳо зиндагӣ мекарданд. 60 миллион сол пеш нест шуданд. Онҳо мебинанд, ҳозир авлодошон ҳастанд ку, калтакалос, мурғо авлодои ҳамона, паррандаҳо авлодои ҳамон динозаврҳо ҳастанд. Фикрҳои табиӣ мекунад. Одаме аст, ки дар бораи табиат фикр мекунад, одаме аст, ватанша дӯст медорад, одаме аст, ки кӯҳсора дӯст медорад, оба дӯст, тамошоро дӯст медорад. Шоиро чӣ хел ҳастанд? Аз як тамошои дунё лаззат мебаранд, шеър эҷод мекунанд. Ана аз ҳамин ҳисоб шумо бидонед, ки мо фикрҳои табиӣ дорем. Ино бисёр фикрҳои хубанд. Ин уже фикри худша намекунад, фикри як ватанш, фикри башара мекунад, калон мекунад. Бо мо дорем фикрҳои маънавӣ, маънавӣ. Ҳамин ки ҳама ҷод ки буд шуд, корат сад ки шуд, дӯстои азиз, ба шумо фикр мекунед ки ман барои чӣ зиндагӣ мекунам? Ҳамин зиндагии ман чӣ маъно дорад? Чӣ гап аст? Умари Хайём гуфт ку омадаву рафтистам. Ин чи? Чӣ маънӣ дорад? Барои чӣ одамо мебиёянд, азоб мекашанд, баъзешон мераванд, баъзе роҳат мекунанд, мераванд? Чаро чунин ай? Мешуд ки як хел бошад. Азобҳои худтона фикр кунед, мушкилотҳои худтона фикр кунед. Ин барои чӣ хел шуда? Савол пайдо мешавад. Ман барои чӣ зиндагӣ мекунам? Охири ҳаёт дар шумо агар ҳамон мусафидову кампирое ки пир шудан, он қадар диққат шуда наметавонед, як бор бире пурсешон ки зиндагӣ чӣ хел ай? Вай мега, вай медонад. Мо просто диққатшо наметиҳем. Диққатшо наметиҳем ки вай чӣ мегӯяд. Ин як ҷавона насиҳат кун, чӣ мегӯяд? Ин мегӯяд ки кори хитар кун мегӯяд. Ана баъд синни солаш меравад, пир мешавад. Баъд вақте ки дид по кор намекунад, чашмо соз намебинанд, миён соз кор намекунад, хӯрок хӯрдан наметавонӣ, хоби соз намеравӣ, ҳазор ҳазор гап гузор, фикри мурда намекунӣ, чӣ мешуда бошад? Ман ин қадар ахмақ будам, ин қадар корҳои бад кардам, ё ки мегӯяд молодец, ту ин қадар корҳои хуб кардӣ. Ана ҳамун савол дар охири ҳаёт пайдо мешавад. Ё ки бисёре одамое ки пеши мурданашон пайдо мешавад ҳамин фикр. Вай фарқ нест ҷавона чи, яке мебиёяд, яке фикр мекунад. Хай баъзеҳо кӯтоҳ, баъзеҳо қариб чанд сол фикр мекунанд. Ана ҳамина маънавиёт мегӯянд. Вақте ки ту маънии зиндагита фаҳмидӣ. Масалан, як кас гуфт маънии зиндагим кӯдакон. Кӯдако калон шуданд, 20 сол пас меравад тоқай. Чӣ кор кардӣ? Ҳамаш бирафтай, мондам ҳаминҷа. О маънии зиндагӣ буд. Хай маънии зиндагӣ буд кард, не ки маънии зиндагӣ набудааст. Бо чиз дигар будааст маънии зиндагӣ. Хай баъзеҳо маънии зиндагӣ доштанай. Хай чиз чора кард, ҳамаро 100% кард, хона дар ҳама. Яке як рӯз рафтан дод. Мебинад ки бачашам парво надорад ва мебинад ки як духтараки дигарро гирифтааст, келин кардааст, дар он хонаву дари ту карда, як кас дига мебинад чӣ кор мекунад, зиндагӣ мекунад. Пас маънои зиндагӣ набудааст. О, бехонаву бедар намешавад, лекин маънои зиндагӣ набудааст. Баъд чӣ будааст маънои зиндагӣ? Дидед чӣ хел аст? Дар фикр задеда ки маънои зиндагӣ чӣ хел аст? Барои азобкашӣ омадед? Офарин. Барои ҳам мегӯянд маънавиёт. Ана агар миллати мо миллати маънавӣ аст. Китоб дорем мо, китоби маснавии маънавӣ дорем мо. Ин шӯхӣ нест, фақат ҳамин ки ба қадри олимои худ мо нарасидем, баъд маҷбур шуд ки он Ҷалолиддини Балхӣ биравад ба Рума, ба Турсия ҳозира. Мо ба қадри Низомулмулк мо нарасидем, бирафт ба китоби сиёсатнома навишт. Як умр бечораи синои мо мегурехтанд. Хелас Фирдавсиро қариб тай пои фил партоид. Умари Хайём гуруснагиро бечора дар охири сол хеле азоб кард. Аҳмади Дониша умуман бехудо гуфта нашуд, ай дарбор пеш карданд. Бинед, осон буд. Боз олимӣ кардану боз чӣ кардан, дуруст гуфтану бо маънавиёта фаҳмондан осон нест. Худоро шукр ки ҳол мо дар давраи тинҷ ҳам зиндагӣ мекунем ки набошад бисёр чӣ буд, мушкил буд пеш. Чӣ буд аз пас зиндагӣ? Фикр кунед имрӯз шумо барои чӣ зиндагӣ мекунед? Кист пуштибони шумо? Кист дӯсти ҳақиқии шумо? Чаро шумо кӯшиш кунед ки сиҳат бошед? Чаро шумо намонед қувваҳои бада дар худтон? Чаро шумо дӯстову рафиқҳое биёед ки шумо дар ҳақиқат самимӣ бошанд бо шумо? Чӣ хел кунед ки умри бо баракат бинед ки дар охири ҳаёт бигӯед ки ман зиндагӣ бурдам, ки дар ҳақиқат ифтихор мекунам аз ин зиндагии кардаи худам? Вақте ки ҳозир баъзе шумо касал ҳастед, ман нигоҳ мекунам дар чашмони шумо ва бемориро мебинам. Он вақте ки шумо касали аслӣ шудеду ки зиндагитон ба охир расиданӣ шавад, агар он қувваи касал шуморо тарк мекунад, ман мегӯям шумо безорам. Баъд диди он инсона меравӣ мебинӣ, дигар хел аст. Ман мехоҳам, ки имрӯз шумо бифаҳмед маънии зиндагиро, некӣ кардана бифаҳмед, шароити хуб сохтан, хизмати халқа кардан, худотона шинохтан, худтона шинохтан, ватантона хизмат кардан, дасти масалан кӯмак доим дароз кардан, роҳат гирифтан аз зиндагӣ, ёфтани ӯ раҳи росте ки сиротал мустақимаш мегӯянд. Ин аст маънии зиндагӣ. Фикр кунед. Ибодате ки Худованд гуфтааст, ки ман ҷину инса барои он офаридам, ки мара ибодат кунанд. Ибодат танҳо аз намоз иборат нест, ҳарчанд намоз олитарин ибодат аст. Сухани хубам ибодат ай, илмомӯзӣ ибодат ай. Барои мегӯянд, ки илмомӯзӣ аз намоз болотар аст. Гуфтааст якта ҳадиси Расули Акрам гуфта, ин нодуруст маъно нест, ки намозро тарк кунад. Яъне ки нигоҳ кунед, пас аз ин бармебиёяд, ки ибодате ки мо шумо мефаҳмем, дасти кӯмак дароз кардан, касала хабар гирифтан, як бечораро кӯмак кардан, хайроти худтона донистан. Моза муайян аст, ки шумо бо хайроти хел накунед, ки банкрот шавед, муфлис шавед. Як ҳаққи муайяне ҳаст, ки шумо бояд бояд хайр кунед. Аз хештаборотон хабар гирифтан, масалан одами афтидаро дасташа гирифтан, доим дар фикру андешаи хуб будан, зиндагиро сохтан, умуман инсони хуб будан, шояд ин бошад маънии зиндагӣ. Ва боз шумо фикр кунед, андеша кунеду тафаккур кунед, ки зиндагитон ба маънӣ баравад. Шумо бидонед, ки ман барои чӣ ва барои кӣ зиндагӣ мекунам. Ин савол. Вақте ки дар хона рафте, ки гуфтанд, ки ту мода дар корӣ, мо тура зиқ шудем, мо тура пазмон шудем, ҳарчанд ки дина қатӣ ҷанг кардан, шумо бифаҳмед, ки шумо маънии зиндагиро фаҳмидастед. Шумо одами даркорӣ будед. Худо қуввататон диҳад.